салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. ВАЗ 21999 аст бародаро. соли 2001, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб бародаро. мошин чӣ хеле мебинед тозаи мотор, коробка ходовиш ҳам созай. қарор дорад дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров. нарша 14000 сомон мега. ягон мошинхари аниқ боша бо мега савдош мекунем. касоне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти пурратара ба даст овардан рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқа аз соҳиби мошин дастрас кунед. ва бародари азиз, дастгирӣ фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. дигар мошин боша бародаро, Toyota Mark дастаки километр дар 22 пирсаги будан. солиш 98, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 2.5, коробкаш автомат, ҳолаташ хуб бародаро. мошин, мотор, ходовоиш созай, краска мега тамом. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нарша 16000 сомон фестодай. бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. Lada Priora аст бародаро. солиш 2009, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолати мошин хубай. мошин, мотор, ходовоиш созай, краска талабай бародаро тамом. дига ягон камбудӣ надора. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нарша 22000 сомон мега. ба хотири мақсад краскаш боз савдош мекуна. бародароне ки харидор ҳастед, метавонед ки занг занед, маълумоти дигара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошин навбатӣ ВАЗ 2106 бародаро. солиш 93, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 06, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро састани 100%, ягон камбудӣ надора. мотор, коробка ходовишам созай, 5 моҳ ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри Конибодон. нарша 12000 сомон мега. илтимос мега беҳтар занг назанед, савдо мешавад мега танҳо назди мошинда. бародароне ки харидоре мега бе мошина ай пешбина, савдо танҳо назди мошинда. касоне харидор ҳастед, занг занед, маълумоти пурратара дастрас кунед. ВАЗ 2115, солиш 2003, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.5, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин газу бензин кор мекунад. мотор, коробка ходовои соз, краскашам тозаи. салон тоза, мотораш беҳтарин бародаро, дуд намекунад, масъала намехӯрад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 9 мега бародаро, боз савдо мешавад. бародароне ки харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурратара дастрас кунед.
Opel Astra H бародаро соли 2008 сӯзишвориш танҳо бензин, кузов универсалӣ, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. Чӣ хеле мебинед бародаро, мошин тозааст, 4 моҳ пеш айвагон гирифтагӣ, мато коробка хадоваш 100%, задагӣ пӯстагӣ надорад, кондитсионер, абагрев сидели, 4 та баллони нав, аккумулятораш нав, то августа ҳуҷҷат тонировка дорад. Мошин беҳтарина, ягон расходи камбудӣ бародар, фақат мешини ҳайб мекунӣ, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 78 гуфта шудаи, бо харидори аниқ боша савдо мекунем назди мошинда мега. Касоне харидор ҳастед, рақамҳои рӯй экранда занг занӣ, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.